Ассалому алейкум. Ҳозир ман тарзи тайёр кардани ана ҳамин ширинии туркиро ки тулун ба ном дорад нишон медиҳам. Ин ширинӣ бисёр бамазза аст ва боварӣ дорам ба шумо ҳам маъқул мешавад. Барои тайёр кардани ин ширинӣ маҳсулоти бисёр дар кор нест. Барои мо дар кор аст орд, равғани зард, об, 3 дона тухм, 1 пачка ванилин, 1 стакан шакар, равғани тоза, 1 қошуқи калон оби лимон. Мо дегро дар болои гармӣ мемонем, обро мерезем, равғанро мерезем. То об шудани равған мо мекобем, равғани мо об шуд. Аз болояш ордро мерезем ва мекобем. Агар шумо қошиқи чӯбин дошта бошед, бо бисёр нағз мешавад, кофтанаш осон мешавад. То вақти хамир аз танаи дег ҷудо шуданаш мо онро мекобем. Ана хамири мо аз танаи дег ҷудо шуд. Мо мегирем як тараф мегузорем то хунук шуданаш. То хамири хунук шуданаш мо шарбатро тайёр мекунем. Дегро дар болои гармӣ мемонем, обро мерезем, шакарро мерезем. То шакар об шуданаш мо шакарро мекобем. Шакари мо об шуд, мо метавонем оби лимонро резем. То 10-15 дақиқа бояд шарбат ҷӯшад. Хамири мо хунук шуд. Мо бо миксер тухмҳоро як дона лат мезанем. Одамое ки миксер надоранд метавонанд ба қошиқи чӯбин тухмҳоро як дона лат зананд. Ванилинро мерезем. Хамири мо омода шуд. Мо миксерро хомӯш мекунем. Хамирро дар халтачаи кондитерӣ мегирем. Дегро дар болои гармӣ мемонем. Равғанро мерезем. Равғанро зиёд гарм намекунем. Қайчии тозаро мегирем, дар равған тар мекунем то ки ба хамир начаспад. Тақрибан 2-3 сантиметр хамирро мебурем. Бо ана ҳамин тарз. Хамирро кофта меистем то ки ҳама тарафаш сурх шавад. Вақте ки сурх шуд, онро мегирем бар дадеги шарбатдор мерезем, то мекобем то ки шарбатро ба худаш гирад. Онро аз даруни шарбат мегирем. Ана тулумбаи мо тайёр шуд. Хела ширину бамазза ва дар иду маъракаҳорам дастархонзеб аст. Дӯстони азиз, ин канали мо барои ёд гирифтани ҳама гуна ҳунарҳост. Агар тарзи тайёр кардан, пухтан, духтан, сохтани ягон чизро ёд гирифтан хоҳед, дар комментария нависед. Мо ҳатман барои шумо нишон медиҳем. Обуна шавед.